нахустин барномаи рӯзномаи саёҳ ва нахустин сафари мо таҳиягарони барнома ба яке аз ноҳияҳои аграрӣ, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон оғоз ёфт. мо сафарро ба сӯи баландтарин кӯҳи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ки бо номи машҳури Хоҷамастон дар ҷамоати ифтихор қарор дорад, идома медиҳем. роҳҳои ноҳамвору пурпечутоб аммо ҷолибу дидании ин мавзеъ моро ба сӯи худ мекашонд ва роҳ пеша кардем ба сӯи ин кӯҳ. сокинони таҳҷоӣ ва деҳаҳои поён ба мо гуфтанд ки ҳар кас ҷуръати ба он баландӣ рафтанро надорад, аммо мо таҳиягарони барнома қавл додем ки то охирин нуқтаи ин кӯҳ хоҳем рафт ва барои тамошобини худ аз ин баландӣ дуруд хоҳем гуфт. дар доманакӯҳҳои ин мавзеъ мо дарахтони бешумори пистаро мушоҳида намудем. дар аввал фикр кардем ки ин боғ молике дорад, аммо роҳбалад ба мо гуфт ин ҳама моли табиат аст ва ҳар нафаре ки ба ин минтақа сафар кунад дар мавсими ҳосилғундорӣ аз ҳосили ин дарахтон бо худ метавонад бубарад. саранҷом мо ба деҳае ки дар дили ин кӯҳдоман сохта шудааст расидем. деҳаро Кӯр Абдукарим ном мебаранд. хонаҳои паҳлӯи ҳам бедарвоза. мардуми ин деҳа гӯё аз касе ва аз чизе бим надоранд. ҷолиб аст ки паҳлӯи ҳам ва мисли як хонавода зиндагӣ мекунанд. гарчи мардуми ин деҳа дар баландтарин нуқтаи кӯҳ зиндагӣ доранд, хеле заминӣ ва хоксоранд. моро меҳмоннавозӣ ва мардумдӯстии онҳо дар ҳайрат гузошт. баъд аз суҳбату як пиёла чой як сокини деҳа моро раҳбаладӣ намуд то охирин нуқта, яъне баландии кӯҳ бирасем.
зинапояи 500 метра моро ба фарози кӯҳ мебарад ё ба қавли дигар ба мақсад мерасонад. то ҳол мо намедонем болои кӯҳ ва пушти кӯҳ моро чӣ интизор аст. ба боварии мардуми ин минтақа дар болои ин кӯҳ донишманде хобидааст ки номи ин кӯҳ ҳам аз номи ӯст, хоҷа Мастони Валӣ. аммо аз таърихи ӯ ва ба кадом аср зиндагӣ карданаш маълумоти дақиқе нест. ва мо бинандаҳои азиз дар барномаи дигаре ки тариқи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо номи ривоят ё ҳақиқат намоиш дода мешавад, пайгири ин мавзӯъ хоҳем буд. ҳавои фораму манзараҳои дилангез, мавзеъҳои сайёҳӣ ва маконҳои таърихии ноҳия аз ин баландӣ мисли оина пеши назар буданд. аз ин ҷо мо тамоми минтақаҳои хатлонзаминро мушоҳида намудем. дарёе ки поёни кӯҳ намоён аст сафари моро хотирмону ҷолибтар намуд. дар ин диёр нерӯгоҳи барқии Сангтуда 1 ва 2 сохта шудааст ки таъмини нерӯи барқи мамлакат аз ин нерӯгоҳ низ вобаста аст. ҷолибтарин манзарае ки моро ба ҳайрат овард тамошои шоми зебои хоҷа Мастон буд. тасмим гирифтем ки дар ин баландӣ хаймаи худро гузорем ва як шаби зебои кӯҳсоро дар баландии 1842 метр аз сатҳи баҳр рӯз намоем. با امید سربلندی شما اینجا برنامه را حسن انجام بخشیم. برنامه های دیگری ما را پیگیر باشید.